ма бисёр реклама мекардам компаниҳое ки бор мебаранд, не ки компания дигарай. Шаре ки ма да фаҳмон соҳиби ҳамин компания гуфт да ҳар як камбудӣ ма 100% ҷавоб метам ва гарантия метам ки боруш ба вақт соат мерава мераса. Аз шаҳри Москва ҳамаи шаҳрҳои Тоҷикистон мебаранд, мерасонанд ва бо агар ки боротон бисёртар боша, бо арзон мекунанд барои шумо ва кадомида ки дар кор боша бо рӯи кардан ай Москва ба ягон шаҳри Тоҷикистон марҳамат занг бизанед, ба ягон камбудӣ боротон мерава мераса бародаро. Пеш аз сар кардани ҳамин видео мехоҳам шумо да як совет битам барои гузаштани граница. Ба фикрам дидаген ҳамин визит кара мумкин ки дар асти яхидотон боша. Границаи Казахстан ва Украина шумо метавонед занг бизанед шабу рӯз баравен биёед бо кадомида агар ёрдам дар кор боша барои документкини ягон регистратсия ва дигар чизо метавонанд дар махалли корона шумо да ёрдам битан. Як бор дигар нишон медам да ёдтон бигирен, аммо вақт ҳамин визитка шумо да ёрдам мета барои гузаштани граница. К новостям. Ҳамада салом алейкум. Ассалому алейкум. Назет, инҷа хуб аст, инҷа се. Мешава соз. Ба наздики якта видео партофтум да уҷа моқат як бародар видео запис кардем. Ой не. Шеърои тоҷикиро ба гитара мехонам, метавонед да поён тамошо кунед. Силкаи видеорам ҳастай ва силкаи ҳамин канали бародарам ҳастай. Хабар барои муҳоҷиро. Рӯзи 26 сентябр як автобуси нав сар додагиянд ай метрои Топлистан то мигратсиони службаи Сахаровара меравад дар шаҳри Москва. Барои одамое ки документашонро мехоҳанд ҳал кунанд бираванд ҳамуҷа, дар ин ҷозе менависем расписания ҳамин автобуса, кай мерава кадом вақт ва нархиш 150 рублей. Барои кӯдакҳое ки ай 12 сола поёнанд 75 рублей. Росте ка пабугу метавонистанд барои кӯдакҳоро бепул кунанд, хай накарданд. Ба фикри бисёр одамо диданд дар интернет ва бисёр одам омада савол доданд ки ҳамин видео чия, чӣ маъне дорад, чӣ тагиҷо шид, чӣ хешид. Озин видеоро тамошо кунед. Махкам кине поли мачта. Маш соҳиб дорам. Маш бо хаш бошид бутанам ки. Маш соҳиб дора, биёр махкам. Соҳиб надорам мачид, мачид дар Москва я. Ай салафи дар Москва гашта тоҷи. Чӣ фаҳмидӣ ман? Фақат мегум ту надоштамиди. Ту мегӯи як шлоқ одам мегум ту. Ҳама ҳамин шоҳид аст. Ҳама ҳамин шоҳид аст. Шлоқа гӯйду? Ана мехе гуфтаси ки ҳама мегум. Булота мегум. Шдан гаф фаҳмидӣ? Мегум тамом. Тамом аст. Фарона ку. Агар як бор дига учам мегум я мекшойку. Дар кӯда чӯ медонам, фаҳмидӣ? Хатари дуругу наваку, дар хонаи худам ман сварчи кор мекунам. Чӣ кор мекардӣ? Ман сварчи нарафтам. Ин сиё лекиса. Дуроинаи ту. Айки мега ҳаматон мегум стаги. Кати мулод мегум дар амҷа, фаҳмидӣ? Чӣ денаи мардум ҳама шоҳид аст. Фикрату надодаму дурум сиё. Галӣ гӯя те. Агар хутон салафиё шумо нагӯед ма кунте. Ҳамата мегум. Ягон темо салафӣ нестем. Ягон темо салафӣ. Доказать ко. Хоч туши дар Москва ба чӣ гирифта гашта гия? Салафӣ доказать. Кан документои ами? Вайт би документ ушу ҳуя агани. Документ надора. Агар модаш агон амед рӯй накунам агар ҳама кабра кайф таки баб ё кати мардум гавза. Фаҳмидӣ? Кайф таки баб ё гавза. Накре кура. Махкам кина мачта. Барам махкам айбуд нанависум мастам хел одам омош. Я бар шлоқа хорат кардага. Давайо. Дар бораи ҳамин видео маълумот биромадагиай бародаро зима шумода нақл мекунам. Чиқали ки нависондагиай ин видео дар райони Рудаки шидагиай дар деҳаи Чорякорон. Администратсияи ҳамин район ҳамин одама файрод кардагиай барои мисол ҳамин видео барои ҳамин гапзаниш ва бародаро чиқали ки бо нависондагиай ҳамин мачид багем документ надоштае ки мисол кор кунанд. Росте ка пабгум намедонам чӣ хали документ дар корай барои мачид. ту медони чиҳо мегӯӣ? Фикр мекунӣ ки ту чиҳо мегӯӣ? ва бародарози расследование рафтаистай дар бораи ҳамин видео мумкин ки ва ягон хай штраф ё ки ягон чиз кунанд, лекин на самом деле хали гап задан мумкин нестай. Бо багем дар дуруни мачид фарқ надорад вай документ дора ё ки не. Факт ҳамия ки вай все равно мачидай. Агар моҷаҳои ма керо мебурмонанд. Я боригар фақат ма пидараш габуш. Ё вақт меш чикор мекадам диге. Мегон канам накун мегон. Шумо одами хуна будед. Одами хуна будед шумо. Эй рахмате дай сарат мона. Худот ябла. Фаҳмидӣ? Он не изори хита обара.
Дар центри Москва дар як гостиница 68 000 муҳоҷирора прописка кардаги будиам бародаро дар як сол. شما هم اینجا داری زندگی میکنی؟ من اینجا زندگی میکنم. من زیست پروژه خوب. намедонам мумкин дар мобайни шумо ҳам бошанд ҳам хали одамо улицаша озима гап мезанам ва домша мумкин шумо ҳамҷода прописка ҳам дошта бошед. номи кӯча Мясницкая, дом 15. рости гап ҳака бугу ман намедонам пропискаи вайро аннулировать мекунанд ё ки намекунанд. ҳамҷа нависондагие ки расследование рафтеса вайро қапидагиян одамое ки мекарданд хали пропискаро дар ҳамун гостиница одамое ки прописка доранд аквайо намедонам чӣ мешаванд. пулашон месӯза ва хачхел ихтом фаҳмидани корамаш незаконна буд. 55 мошини нав, яъне 55 такси дар шаҳри Душанбе ба кор даромаданд. Мошинаҳоаш китайскиянд, номи мошинаҳо Jack ёки Jack SC, яъне дар Китай вайро месозанд, дар Казахстан вайро сабират мекунанд. ҳар як мошин $10500 будай нархи аввалаш. вақти растамошка бо документ тайёркунӣ ва ҳамаи чизо $13800 ғалтидагия дар Душанбе. $24 миллион да ҳами мошиноро харидагиянд. имрӯз ифтитоҳ андохтани кори нақлиётҳои таксиҳои нав ки аз ҷамъияти саҳомии пӯшидаи холдинги тоҷикистон ки аз ҷумҳурии қазоқистон ворид карда шуданд дар шаҳри Душанбе ба роҳ бароварда мешавад. Салом алейкум. Гӯш мекунад. барои одамо хай бо кор мешавад, мисол такси кор мекунанд, яъне мисол такси легални ба қоида ва қонун бо як навигари мошинои нав дар шаҳри Душанбе. шумо ба фикрам диден ва фаҳмиден як поезд як автобус азад дар рӯи автобус узбеко ай Узбекистан Россия омада истода буданд ва баъди ҳами кофтако баъди ҳами чизо яъне баъде ки 17 одам мурд дар ҳами авария ҳамаи ҳами чизо бигем нелегални буда, яъне ҳар як одам 5000 медодай ва ӯро бигем незаконна меовардиянд Россия через граница намедонам чӣ хел мегзарондиянд бе ягон мисол документ бе ягон мигратсионная карта бе ҳами чизо чале ки ака дар ҷа нависондагие дар ҷа нависондагие ки дар ҳамун раҳи поезд мошин мурдай ва заводид нашидай поезд гем хай дерман мекуна ва задай 17 одам мурдай бародаро. дар дуруни автобус 58 одам будай 17 касош мурдай ва шофёрои ҳамун автобус ай Казахстан будиянд. ба фикри ман дар дуруни ҳамун автобус одамое ки бигем запрет доранд депортация кардагиянд ҳаваё наметавонанд омада ба самолёт через бигем таможни амхали ба автобус мегзаранд фрем мекунанд хайне амхали ҳолато мешавад. барои амқа хубаш 3-4 ҳазор амети патент мекунӣ дигар корро мекунӣ мисол ки дар хали ҳолато нағалтӣ. дар Хороғ айрӯи наследство айрӯи бигем квартира як мардак зани акаша парондай ва як ҷияни дигашам парондай. ҳозир одам дар розускай вайрози мисо кофтестиянд чале ки дар ҷа нависондагия акаш мурдай хона ба зана шуд ба чашм мондай аи одам гуфтаистай ки квартира аймайн амхали разбор спори дар рӯи хона амхали кор шудагия ва рости гапа бугу ман камтар ҳайрон мешам ки дар мо тоҷико яъне мо дар мо мусулмоно айрӯи мол айрӯи квартира амхали одамкушӣ мекунем. рости гап как-то не очень короче. як хабари дига як хабари безе як мардаки 71 сола ай Тоҷикистон занша 5 корча мезана ва духтарша 4 корча духтара 16 солаҳай баъди ҳамаи корро амон мардак мерава хича дар дарахт дор мекаша бародаро. ин қадар маълумоте дига гонч нависондагӣ нест бародаро. ин хатон дидесен дар экранотон ҳамаи кор дар бохтар шидага. рости ка папугу ма намедонам гиҷоай яки фаҳмидагиам бародаро чале ки дидесен дар ин ҷа як картинка мебурояд шумо меҷиқен медроен як канали номаш кӯчаи гитара дар онҷа як бародар ёд метиҳад чӣ гитара бизанен аккордора ва дигар ҳамин чизора метавонед онҷа бидроен подписаться кунед просто инҷаро биҷиқен тамом бидроен ҳамада хайр.